ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо суҳбат дорем бо яке аз соҳибкорони муваффақи тоҷик, бо акаи Муҳиддин. Аксарият бо тахаллуси Алибаба мешиносанд ва бо акаи Ҳайбулло якҷоя ҳастем. Имрӯз бошад акаи Ҳайбулло оператор ҳастанд, яъне дар қафои камера. Мо хостем ки бо ин кас як суҳбат кунем. Вақте ки мо Хитой омадем, бо ин кас шинос шудем ва дидем ки ака бениҳоят таҷрибаи калон доранд. Дар Хитой компанияи худашонро кушодаги ҳастанд бо бренди RM8 чӣ хеле мебинед ва хушбахтона ба наздики якбора мағозаи худашонро ҳам кушоданд. Ин имрӯз камтарак навъ борҳояшонро овардаги ҳастанд. Як қисми борашонро дар ин ҷо гузоштанд, остальное бор ҳамаш дар ин ҷо. Ин кас асосан дар соҳаи ҷинс, яъне бурукҳои ҷинс мефурӯшанд ва хостем ки бо ин ака як суҳбат кунем. Ака саломат бошен акаи Бориҷон, хуш омаден ба мағозаи мо. Бародаром ман Раҳимов Муҳиддин, основатели бренди RM8. Тӯли 13 сол мешавад ки дар худи Хитой кору фаъолият дорам. Корхонаи хидмонат дорем ва компания хидмонат дорем. Худованд насибмон кард ки имрӯз соҳиби ҳам хел мағозаи зебо шудем дар шаҳри Гуанчжоу дар Хитой. беҳтарин вақте ки мо омадем, яъне яке ҳамин корашон тағйир гирифт, как раз якҷоя омадем. Ин кас договор кардан, мағозаро гирифтан. Хай бори дигар акаро табрик мегӯем. Саломат бошен акаҷон. Ака, вақте ки шумо ба Хитой омадед, аввалин бизнеситон яъне аз чӣ оғоз кардед? ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ магазин доштум, магазини донагӣ доштум, савдо мекардам. Якалухт меган. Яъне ки чӣ бор мезидем? Джинс, футболка, курта ва ҳама чиз мо розница савдо мекардем. Магазини хеле рознишинӣ доштем. Вақте ки айҷа бор гирифтем рафтем, во дар Душанбе дар корвон ман нархе ки дар Калхозобод дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дона мефурӯхтам, во дар Оптум аймад дар қимат мефурӯхтам. Баъд ман гуфтам ки ту чӣ кор мекунӣ ядона дар оҷа мефурӯшӣ, биё корвон биё. Ман гуфтам ки шумо шӯхӣ мекунед. Ам хеле гуфтан ки ам қадар пулро ки як ҷоя мегирем. Аммо аренда ам ҷора гирифтан ба якум бор акад уже дим бора омадам Истанбул як миқдор пул қати бор гирифтам. Омадам айҷа Гуанчжоу як миқдор пул як қати бор гирифтам. Истанбул спартивкои хеле қиматам хеле чизо гирифтам. Сокерам хеле моделои вешам хеле чизо будан $30 $35. Хулас овардем дар корвон. Нархои амун бренди ки мо зада будем спартивкора хитоиша дар овардан, ай нархи Истанбул як $2-3 арзон. Ман роз дига пулум камтар буд, агар ки мемондам ки мисол амун во нархи мара бизананд, дига ман сум гум мешид мерафтам, ман дига ра надоштам. Дига ман маҷбур шидам ай нархи хитои бори туркиро арзон додам. Бор ман фурӯхтам. Баъд вақте ки бори хитоим омад, джинс зада будем, ай хитои ман джинс зада будем фақат. Вақте ки бори хитоим омад даромад, ам хеле дар болои бор омадан ҷанг шидам. Як байни чанд соат бор ман пол нехаридам. Вақте ки аз Хитой будедам? Ай Хитой. Баъд дига Истанбул бас кардам коршо. Гуфтам занштам кори ман Хитой. Баъд ҳам верх зада будам, спартивка, куртам, хе футболкам хе задам. Дидам ки ҳамин кори ман намешавад, ҷинс да мешавад. Баъд ҳамин ҷинс ҳам қапидем. Албатта шумо аввал анализ кардед, таҷриба гирифтед, чизе ки хуб рафт, ҳамонро интихоб кардед. Мо ростига ба акаи Бориҷон падар модар соҳибкор буданд. ай кӯдаки дар бозор будем. Дар ҳамин бозор мо дар ҳамин вақте ки ҳамин каникуло мешидӣ дар мактаб, мо дар ҳамин тобистон дар бозор хоб мекардем. Охи як давр хурдӣ аллакай уже фикратон сол соҳибкорӣ ҳамин чизҳоро дида. Ман фикр доштам чӣ хел шумо аз як ноҳияи дурдаст баромада якбора омада ба бизнес гузашта рост аз Хитой оғоз кардед. Ин албатта шумо як таҳкурсии бақувват доштед, чунки аз хурдӣ вақте ки мебинед падар модар савдо карда шудан ва ҳам завқ пайдо мешавад ва ҳамун шумо ягона роҳеро мебинед ки аз ҳамон роҳ яъне даромад гирифта истодан. Масалан баъзеҳо касби падарро зиёдтар интихоб мекунанд. Мешавад ҳамин нафаре ки онҳо падархоҳи касби падарро мисол онҳо аз хурдӣ мебинанд падар дар чӣ кор рафта истодааст. Асосан бисёр фарзандон яъне падар барои онҳо як идеал мешавад. Яъне шумо яъне падаратон ҳамчун як идеал интихоб карда ба ин касб гаштед. Беҳтарин ҳоло масалан чӣ қадар замона пеш рафт? Ба фикри шумо яъне бизнес кардан дар вақтҳои пеш осон буд ё ин ки ҳоло осонтар?
дар همچون صاحبکار موفق вақтҳои пеш хуб буда ка вақте ки ман ноҳияи ҷалолиддини балхӣ корон омадам ами корон вақте ки омадам ман ҳамагӣ мегӯм ки як рӯз ду рӯз бор набуд мекардам бачаҳоам риштагӣ буданд айёрумчӣ бор мезаданд аксарият чӣ намедонистанд ки мақсад дар гуанҷоу ҳам хеле ҷинсҳо ҳастае арзон ҳастае мисол бачаҳо аксарият шайму урумчӣ бор мегирифтанд ва вақте ки омадам мисол корум созтар шуд баъди ишам бачаҳоро ҳамаро мисол привоят кардем ки гуанҷоу биен дар гуанҷоу арзонтаре хубтаре ака дози бизнеси ҳозира агар ака мисол бар сатҳи ранги кайнҳо нохи ранги ҳам космос пеш рафтесае агар ки дар як ҷо бишинӣ корот мебара мо ай ноҳия омадем шаҳр кор монзур шид ҳозир кори шаҳр душанбе камтар систар кишид иҷара қапидам ки мақсад дар иҷа тамоми всемирниш кунам да ҷаҳонӣ штоби тамоми ҷаҳон аймо бор бихара шукри худоя ду рӯза дукона кушодем вале ягон боромонам бигем ки ба ҳамагӣ набировардем фақат ҷинсҳоро бировардем ду рӯза алҳамдулилла ки фурӯхтесем беҳтарин дар ин ҷо шумо як чизро қайд кардед гуфтед ки ҳолу вақтҳои охир яъне дар бозорҳо кор суст шуда истодааст дар ҳақиқат чунки ин чизро ман бисёр мушоҳида кардам ба наздики бозорҳои садовод рафтагӣ будам люблино рафтагӣ будам масалан бо якчанд бачаҳое ки дар корвон ҳастанд бо онҳо низ вохӯрдам ҳоло аксарияти соҳибкорон яъне асен проблема меноланд яъне нафаре ки дар бозорҳо мағозаҳо доштанд мегӯянд ки рӯсту рост савдо суст шуда истодааст ин албатта сабаб дорад чунки мардум зиёдтар ба онлайн гузашта истоданд биёед ҷавоби инро ман аз шумо мепурсам беҳтар аст шумо тавсия диҳед ки дар бораи ин чӣ мегӯед тавсияи ман ҳозира ами мақсад ҷавоное ки ҳозир тиҷорат машғул мешаванд бисёр сатҳи интернетиро сахт бақапанд барое ки ҳозир даври ами интернет аяка метавонӣ дар як куҷое боша як шоурум бикушоӣ як магазин бикушоӣ мисол маҳсулоти хита дошта бошӣ метавонӣ тариқи интернетӣ тамоми дунё бифурӯшӣ куҷое ки мехоҳӣ ҳозир ман бисёртар ман ака рости гап ака камтарак дар ами байни ами зиндагӣ камтарак як хинии зиндагӣ омад бигем ки шукри худо алҳамдулилла камтарак ами фарзанд бемор буд мисол аксарияти ами бизнесҳое ки доштем рафт ба ҳамон хотир дар душанбе дидем ки кор сустар шуд иҷара сахт қапидем ки дар иҷа мақсад возможностҳо бисёре дар иҷа тезтар мисол кор кардан метавонӣ тезтар пеш мерай Валберс кушодум ҳозир дар Валберс кушодум ака аснова аймо спонсоромон ҳама хитоӣ аякай мувориҷон рости гапа бугум дигар бизнесҳои калон доштем ҳам хеле зиндагӣ ҳам хеле фарзанд будам хеле касал буд мисол чизомон алҳамдулилла ки рафт алҳамдулилла ки ҳама ба ҳамагӣ раҳмат бачаҳои бисёр ёрдам кардан тамоми дунё ёрдам кард ай бигем ки ай як он инсони оддӣ то инсоное ки мисол бизнесменои калону коркунии давлат то ҳамагӣ ҳамагӣ буд беҳтарин вақте ки шумо таҷриба доштед бале ҳамагӣ ба ҳама раҳмати калон сипоси бисёр мегӯм бениҳоят ҳеҷ вақт хизмате ки мардум дар мо кардан барои фарзанди мо ман инро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам ҳисоби ки ака мисол маблағҳо дигар ки набуда ка дар тоҷикистон конкуренсия калон буд фоидао кам буда ка қатъи хитоиё ҷа шартнома кардам рости гап дар ҷа шартнома кардам спонсоро хитоиёан ака ман рости гап таҷрибаи корим бисёрай медонам ки чиро бикунам ҳамон чиза зур мефурӯшам ман метавонам ки дар иҷа ман тамомила набуфурӯшам бо шумо чанд рӯз будем дар ҳақиқат дидем ки ака бениҳоят як таҷрибаи калон доранд ринокҳо мераванд чӣ хел савдо кардан аллакай борҳои арзон дар куҷо худаш маълум буд ки шумо бениҳоят таҷрибаи калон доред ва бо вуҷуди ин қадар мушкилиҳо яъне шумо танҳо роҳи ҳамин савдоро интихоб кардед дар ин роҳ ки мисол шумо аллакай мефаҳмидед ина алҳамдулилла ки имрӯз аллакай хело боз муваффақ шудед пешравиҳо кардед саломат бошед ман ами мотиватсияи акаи муҳиддинро дахи худам ҳам бениҳоят мотиватсия мекунам яъне айни ҳол соат 1:10 дар гуанҷо лекин ака ина ҳоло дар кор мо омадем дар соати 1 аз ин кас интервю гирифта истодем ташаккур ки вақт ҷудо кардан оянда ягон нафарҳое ки масалан дар соҳаи ҷинс кор мекунед ё ки ҷинсҳои арзон гирифтанӣ ҳастед бениҳоят качествои хуб ҳатман метавонед ба ин ака муроҷиат кунед инстаграмашонро мо дар зери видео мемонем дароед бо ин ака дар алоқа шавед ва ҳатман шумо яъне кӯшиш кунед ки борҳои арзонро гиред ман баъзе бачаҳоро медонам ки чанд сол шуд савдо мекунанд лекин намедонам просто комфорташон намехоҳанд аз комфорт бароянд асlan даруни бозор мегиранд мефурӯшанд ҳоло ондаме ки метавонанд фоидаи калон бинанд аз дигар мисал аз хитой заказ кунанд ҳоло тамоми
бизнесмени ҷаҳон ҳама аз ҳамин ҷо гирифта ҳисобанд. рости бисёр дига пока бисёр одамо дилшикаста мешаванд дар зиндагӣ ака роҳафтода шидан дар кор нестай. мо аз соли 2020 ҳам хеле пайдарҳам ҳам хеле алҳамдулилло ки ҳам хеле чизое ки омад ки бигем ки мара шикаста натонест. ман якбора бақувват шидаму бисёртар қуввати зиёд гирифтаму корома якбора сахттар гирифтам. ҳамин рӯзо бовар бикунед хоҳӣ накунед аиси беғазае ки кори худам дорум бо мағозаи худам дорум брендаи худам мефурӯшам ҳар ҷо бо ҳар чизо заказ мешава ҳар як давлатҳо иш дар корея ҳамин фақат корум телефон ин ҳамин магазин ҳаминҷа ҳар рӯз то соати 5 саҳара ҳар рӯз то соати 5 саҳара ҳамин бедорем ака. ягон ҷо рафтан мегӯям 5 саҳар хунам соати 8 саҳар занг мезананд бешара мо 1 соат ждан мегӯям то мо агасиста мебурем баъзан ягон ҷо якҷоя мерем то мо баъзе таҷрибаҳо аз ҳамин ака гирем. дар ҳақиқат хеле хизмат кардан. саломат бошен ака. ташаккур. раҳмат шумо ака шумо дам. барои бачаҳо ака бедем. барои бачаҳо ака як тавсиятет ба микрофон. як тавсияи хуб метум ҳеҷ вақт роҳафтода нашен. ҳеҷ вақт роҳафтода нашен. фақат фикрои хуб бикунен. фақат бисёртар бисёр илм биҷӯен. ай пай хондан шен, ай пай бизнес шен. дар ай ҳалол бирен ҳама вақт худованд шуморо метавад. ҳамин кадоме мехоҳад ки мисол бизнесҳо хош зур шава ҳозир фақат интернет ака. фақат маркетплейсҳои ки дар рӯи дунё аст. чанд рӯз шуд авито раст шуд гирифта ҳама нақшашон. ҳозир авито, валберис, азон. аз ман дар валберис шукри худо рафтесай корум шидесай хела нишондиҳандаҳои хуб ҳастай. ҳозир бисёртар мегӯм авито баъд акаи бурҷон тикток шоп Америка. ҳамиро ҳозир изучат кардам. бениҳоят хубай. хеле ки дар бораи корҳои онлайнӣ суҳбат кардем. дӯстон, мо як телеграм канал кушода дар он ҷо чӣ хел бо онлайн аниқтараш тариқи авито дар Русия бизнес карданро нишон додага ҳастем ки дар он ҷо якчанд дарс кардага ҳастем, дарсҳои бепул ва аллакай бачаҳо хонда, яъне дар авито мағозаҳои худро кушода бор фурӯхта истоданд. агар шумо мехоҳед ки дар авито даромада интернет магазин кушода пул кор кунед, пас силкаи телеграм каналро мемонам он ҷо дароед ва барои худатон информатсияи заруриро гиред ва дарсҳои бепули моро тамошо кунед. ба ҳамин хотир ҳозир ҳамин ҷавонро чӣ гуфтаем ака? фақат забонаи хориҷӣ бомӯзанд, айпай ҳамин интернет шаванд, бале ҳамин чизои ҳамин интернетиро ёд бигиранд, иншолло ки коршон дар дараҷаи олӣ мешавад. беҳтарин. мо ҳам пастен ҳам хеле чизҳои мегӯем на акаи ҳабибло ман фақат ба бачаҳо мефаҳмед корҳои онлайнеро доед ҳамин чизҳоро ёд гиред. нигоҳ кунед ки мисол ҳар як бизнесмен, ҳар як таҷрибадор ҳам ҳамин гапро мегӯяд ки ҳоло бозор дар дасти мисол интернет рафт. аллакай ҳама онлайнӣ. яъне клиентҳо ки куҷо рафтан мо бояд зуд ба ҳамон ҷо дорем ки чунки аз замона пеш аз клиентҳо бояд аз ҳамон ҷо дорем. шумо на ака раҳматои калон акаи мубориҷон қатъи акаи абилоҷон тӯли як дарс зиёд мешавад. ма саводи интернетима валберисима ва ҳамин чизое ки маркетплейсима бо бақувваттар кардаму бисёр қуввати бисёр гирифтам, бисёри чизоро аз шумо ёд гирифтам. раҳмати калон. ҳозир шогирд тайёриш бисёр нағз бад шида, шогирдам корош хуб шидан. як чанд рӯзи шумо дар ҳамин ҷо як ҳафта мешавад шогирд ҳар рӯз як совети нав мегирад, ҳафта шид корам хуб шидаса. мо таҷрибаи ин касро гирифтем, ин кас таҷрибаи ба шогирдошон равон кардасан. албатта бале ака. ин меган ку аз гавҳора то марг илм биҷӯ. ҳар камегум ки ҳамин бизнесменое ки будан мақсад бачаҳои пеш кор мекардан роҳафтода нашен. мисол ҳар рӯз бизнес инноватсия мешавад, як чизи навигарӣ медорад. ҳамин навигарӣ даромадан дар кор, тарсидан дар кор нест. бале ай замона қафо мондан дар кор нест. хоб, ташаккур акаи Мудин барои вақтшо кардан. саломат бошен, сарбаланд бошен. хуш омадед акаҷон. худованд нигаҳбон. сарбаланд бошен.